شام بخیر بینندگان گرامی، با توجه شما نشر مفصلی برنامه اطلاعاتی خبر و منظورتون میگردانیم. در استودیو با خبرها موضوع رجبزاده. امروز منتخب نورسانی تا 17 ساله تاجیکستان بازی آخرین خود را در دور سوم مسابقه بین المللی جام رشد 2021 با میزبانان نورسانی بلاروس دایر نمودند. نتیجه نشان داده فوتبالبازان کشور در این چاره‌بینی با نفوذ شایسته تحسین است. در این باره همکارانمان گزارش آماده نمودند. садои суруди миллии тоҷикистони азиз буд дар арсаи ҷаҳонӣ ба хотири иштироки мунтахаби наврастони то 17 солаи кишвар дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми рушд 2021. имсол футболбозони навраси тоҷик бо ҳунари волои худ бори аввал ҷоизаи мусобиқаи ҷоми рушдро ба даст оварданд. бозии охирини футболбозони мо бо тими мизбон наврасони беларус аз оғоз то ба анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифт. бартари шогирдони Алдин Турдиев нисбати ҳарифони худ бар аъло эҳсос мешуд. ҳамин буд ки футболбозони навраси мо ба задани 4 гол даст ёфтанд. қисми аввали бозӣ бо ҳисоби мусови 1-1 хотима ёфт. ба голи задаи Иван Агеев футболбози тоҷик Аббос Андалибов дар дақиқаи 38 ҷавоб гардонд. ин зарбаи нишонраси Андалибов пас аз 1 дақиқаи голи мизбонон зада шуд. бо ҳамин натиҷа бозингарон ба танаффус баромаданд. дар қисми дуюми дидор футболбозони мо ҳуҷумҳои худро идома дода ба задани 3 голи дигар мушарраф гаштанд. нахуст аз партофти олии Кабир Салимшоев Абдуфаттоҳ Худоидодзода моҳирона истифода намуда тӯбро ворид дарвозаи ҳарифон гардонид. ин партофтро Абдуфаттоҳ Худоидодзода тавре равона кард ки дарвозабони дастаи Беларус чунин интизор надошт. дери нагузашта Сунатулло Азизов ҳисобро 3-1 намуд. ҷони Фаррухзод ин ду футболбозе ки ҳоло ба майдон омаданд ба голи сеюм тавонистанд саҳми арзандаи худро гузоштанд. дар дақиқаи 88 футболбозони беларусӣ дар ҷаримагоҳи худ ба қоидаситезӣ роҳ доданд ки довар пеналти таъин намуд. амирҷони Фаррухзод зарбаи ҷаримавии 11 метраро бемушкилӣ ба гол анҷом дода натиҷаро 4-1 намуд ва бо ҳамин бозии мазкур ба охир расид. ҳамин тариқ мунтахаби наврастони тоҷикистон дар маҷмӯъ 3 бозии худро бо ғалаба анҷом дода бо касби 9 имтиёз барандаи ҷоми рушд дар соли 2021 шуданд. дар бозии дигари даври сеюм дастаи наврасони қазоқистон ба дарвозаи Молдова 5 голи беҷавоб зад. хотиррасон мекунем ки наврасони тоҷик дар бозии аввали худ тими қазоқистонро бо ҳисоби калони 7-1 ва дар даври дуюм Молдоваро бо ҳисоби 5-1 шикаст дода буданд. ин аввалин маротиба аст ки ҷоизаи мусобиқаи байналмилалии ҷоми рушдро футболбозони тоҷик ба даст меоранд. соли гузашта дар даври ниҳоии ин чорабинӣ футболбозони мо бо дастаи Беларус рақобат намуда вақти асосӣ бо ҳисоби 2-2 хатм шуд, аммо дар задани силсила зарбаҳои 11 метра тими мо мағлуб гашта буд. имсол бошад наврасони 17 солаи мо таҳти роҳбарии сармураббӣ Алдин Турдиев омодагӣ хуб дида танҳо баҳри ғалабаи мутлақ рафта буданд ва дар ин роҳ касе садди роҳи онҳо шуда натавонист. мусобиқаи байналмилалии ҷоми рушд ба ҳукми анъана даромада ҳамасола дар шаҳри Мински кишвари Беларус бо иштироки дастаҳои наврасони Иттиҳоди давлатҳои мустақил доир мегардад. имсол ба хотири бемории COVID-19 аксари тимҳо аз иштирок даст кашиданд.